салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи як шумо ба хайр ва шуд бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза худо хоҳад шахмат меояд бародаро. ана и верантай хе катак кадагияй ҳами угл сар кадем скоҷданай намиҷа зада михел то онами угла омадем. хостум пешаи ана скоҷданӣ навор кунам ва пешкаши шумо бигардонам. бисёрият мепурсидем ки ҳамин шахмата ба чанд свето мешавад зада ба дилху свете ки клейн вибр кунаму ба он свето шахмат зада метем. ана хонадор ҳозир ба свети савз вибр кардагия шахмат аст. савзи фиолетови қатъи ё савзи сиёҳ қатъи худо хоҳад мезанем. хай ҷада треза инҷа дар меояд. ана ай угл чӣ хеле гуфтем зада омадестем. исмиш нозада исам хеле содагияй. айнаи угл зада мерем насиб боша меем инҷа дар треза ҷанбастиш мекунем. исмиш бо где-то 1 метр вори фарқ мекунад 92 сантиметр. мақсад баланд бардоштагия катакаина. хулоса дар ҳами хела як лав шахмат зада скочора мерем тайёр мекунем баъдан рангава шпакиловка қатъи мезанемш ба эмулсия не дар шпакиловка колер медозем ранга тайёр мекунем баъдан шахматча мезанем мерем. ина бардориш хеле дидаи суден. ина бародаро ҳозир скотча задем ранги сиёҳша задем то ами роста омадем. ана ранги савз тайёр кардагем. ранги савзаи сателмон савзи баланди бад меояд савзи салати меояд. колери номери 12 ина дар як сател 4 дона колер дохтесем дар нами асате 20 килоаи шпакиловка 4 та колер дохтесем. худо хоҳад ака аямун лав сар мекунем савза зада меоем нигоҳ мекунем чӣ хел меояд. якум бора шахмата ба свети савзи салатви задесам ба он хотире ки хонадор вибр кардагия ами шахмата ба савзи салати хонадор вибр кардагия ба ҳамин хотир савзи салатви қатъи мезанем. ба аранҷови бежви карешни ана лимони шахмат задагиам ба савз назадам то ҳозира. ҳайс нишмондагия исна лишкор накардем фақат амоқай скоч задем аямуҷа сар мекунем мезанем баъд болош краска меояд бояд амиҷаша бизанем дар автар янима кунем краскаш кунем то краска қоқ шуда бо иснаша мезанем. хай бо мезанем иншалло навор мекунем пешкаши шумо мегардонам дастгира фаромӯш намекунем лайкора мемонем. ина бародаро шахмата пони задем тамом кардем. ана чӣ хел гуфта будем свети савз қатъи меояд. болоша рисунка буровардем паталока ина басен свети лимони савзи салати анаи савзи баланде хай плинтусора задем уголокошам задем ҳамара тайёр қоидавӣ. плинтусои палавои краскашам полкем ҳама тайёрай. ва бисёрият мепурсидем ки ами рисункара чӣ хел мезанӣ ва тарзи заданаша наворка бародаро дар наворои пешина ҳаста ки чӣ хел рисунка мезанем адметка мемонем чизе ки ҳаст ҳамаша суда карда фаҳмондагиам. касоне ки меҳмони нав каналда медорен рисункора мебинен каналда подписатсия кунен дуруни каналда видеода дорен боло барен таъда ҳастай як дета 50 ё 56 видео поёнай. мақсад тарзи коркард ҳамаш сода кардагӣ фаҳмондагияй. метавонем бидурен вақтона тамошо кунем ёд бигирем тарзи шахматзанира ва касоне ки мехоҳен ҳамхе ремонт карданӣ ба сайти мо да муроҷиат кунем нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷои нархҳомон тоғри бигирад ремонт ҳам мерем бародаро. ва касоне ки мехоҳен ҳамхе ремонт кунем шахмат бизанед ба нависонед иншаалло ки худмон тарзи коркарча нишонтон метем ва мефаҳмонедтон ки чӣ хел бизанед. хонао пони тайёрай. дастгира фаромӯш намекунем бачаҳо дар канал обуна мешем ва касоне ки меҳмоне дар канал ҳатман подписатсия кунед видеоро подлиса кунед дар имо ватсап ва лайкора монед. ва фикрҳои худтонро метавонед бародаро дар комментария бинависонед ҳамин шахмати мо чӣ хел омадагия свет паталокаш қатъи сена гуфтагия ё не краскаи пол ҳамаша як фикрҳои худтонро бинависонед. ман комментҳои ҳар яки шуморо мехонам ва фикрҳои шумо барои мо муҳимай бародаро. ана плюс минуси худмона ай комментҳои шумо мо мефаҳмем. ва худованд нигаҳбонтон бошад то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.